ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Есим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман муаллифи канал номат палангая Муҳаммад Паланг. ака Есим Шарипов ами коро чӣ дарко. имрӯз панҷшанбе мувофиқи графикаи канал бояд ки видео аз рубрикаи хабарҳои даҳшатнок барояд, лекин не. ба хотири оне ки якчанд видеои охири ҳамин рубрикаро хуб дастгирӣ накардем ва шумо чӣ хеле ки медонед дар таҷрибаи корӣ ман аллакай ҳамин қадар видеоҳои рубрикаҳои зиёд дорам ки барои ман иваз кардани ягон рубрика аз рӯзи ҳафта ягон мушкилият надорад. Рубрикаҳои ман қадар бисёр ҳастанд ки рӯзи ҳафта намерасад ва имрӯза видео мешавад дар бораи оне ки чӣ гуна полиси беақл лейтенанти артиша дастгир кард. дорои ки дар дасти ман мебинед Uzmax истеҳсоли Турсия оригинал қадди шуморо аз 3 то 12 сантиметр баланд мекунад. ҳамчунин метавонад дохухнаҳои шуморо бақувват кунад, дандонҳои шуморо бақувват кунад ва ҳамчунин устухонҳои шуморо пурқувват кунад. спрей депилятсия барои нобуд кардани моҳиҳои нолозим бе истифода бурдани ягон теғ. мехоҳед шумо заказ кунед, дар WhatsApp мо нависед. бале и аз видеоҳои даҳшатнок нест, чунки ирӯза ман рубрикаша дар интихобот мондагиам. метавонед бидуред дар телеграм канал, ман ҳамҷа апрос гузарондагиам ва айни замон овоздиҳи ҳамин гунаи рафтагие ки маълум шидаги нестае ки мо ёне ки мемонем ша видеоҳои даҳшатнок ё ки намемонем. агар ки дар шумо муҳим боша ба ссилкаи ба комментария буда бигзарен, овоз тиҳен. ҳамчунин дӯстдорои варзиш ки шахсое ки вақти худшона дар тамошои варзиш мегузаронанд, ҳамчунин шумо метавонед ки вақти худтона ба фоида бигзаронед. аз бисёр хабару воқеаҳои нав ки дар канал ё ин ки бо ман рух метавад ё ки вообще умум якумин шида дар телеграм канал мебарем. барои хотир дар телеграм ҳамовақт бошен, тамошо мекунем видеоро. ва бале ҳолате ки сари ин лейтенант меояд ба мисли чунин ҳолато мумкин аст ки сари шумо ҳам биёяд дар Федератсияи Русия, гарчанде ки шумо ягон лейтенанти артиш ҳам набошен. ва ба хотири тезтар озод шудан аз чунин ҳолатҳо ба шумо кӯмак мерасонад билети донишҷӯ. яъне ки шумо метавонед дар вақти чунин билет ба даст овардан шумо худтонро муаррифӣ кунед ҳамчун донишҷӯ, ки ин билетҳо хубиш дар он астае ки дар вақти тафтиш кардан аз тарафи мақомотҳо дар база маълумотҳош тасдиқ мешавад. рақамҳо дар болои экран, касе ки мехоҳад муроҷиат кунед. 5 декабри соли 2020 полисияи Вензер як мошин бо маркаи Chevy Tahoe манъ мекунанд. сабаби манъ кардани мошин дар оне буд ки рақами давлатӣ надошт. акун савол дар ҷа ба миён меояд ки за рулёми ин мошин кӣ буд? лейтенанти артиши амрико Карен Назарио. вақте ки ӯ сиренаи полиса мешнавад, суръати ҳараката паст мекунад ва ҷои равшан мекова барои мошина манъ кардан, чунки шаб буд ва ба наздикӣ мебина нуқтаи фурӯши сӯзишвориро. ва баъдан шунавида мешавад доду фиғонҳо аз тарафи полис. ронанда тирезаро поён кунед. дастотонро аз тиреза бароред. албатта дар ин ҳолат Назарио даступо хӯрда намешавад. талаботи полиса қисман риоя мекунад. дастоша чӣ хеле ки гуфтагӣ буданд аз тиреза меброра ва дар ин ҳолат камераи худша гирён мекунад. дастотонро бо мо нишон диҳед. дохили мошин чанд нафарае? чӣ кор рух додаистае? дар дохили мошини шумо чанд қадар мусофирае? дохили мошин танҳо манам. барои чӣ яроқ такушодагӣ? чӣ кор рух додаистае? ва чӣ хеле ки дар аввал гуфтам, қисман талаботи полиса иҷро мекунад, яъне ки талаботи полис оне мешавад ки аз мошин барояд ва ӯ намебарояд. оромона дар дохили мошин нишаста ва дастоша аз тиреза берун мекунад. оҳиста дарро кушода ва берун бароед. дарро кушоед. баъди чӣ ба фикрам ки полис ғазабӣ мешавад дар ҳолати иҷро накардани талаботи ӯ. ва бале бардора ҳамин хел ҳолате аст дар агар ки полис яроқша баровардагӣ боша ва фармоне ки бития ба шофёр ӯ иҷро накунад, метавонад ки бипаронаша ё ин ки ягон ҳаракати дигар хел кунад. дарро кушо ва оҳиста ба берун баро. барои аз мошин тез. дарои кай мошин бро. дарои ки мегум. ман намебурам ай мошин. чӣ гап ҳай даиҷа? ай мошин баро. оҳиста дара кушо ва аз мошин баро. чӣ гап шида даиҷа? ай мошин баро тез ҳозир. бале ҳамин гуна суҳбати дағалонаи полис давом меёбад, лекин Назарио аз мошин намефарояд. а вақте ки худша муаррифӣ мекунад ки дар артиш хизмат кардагия ё ки ранги рангои хизмат кардам мегав. ман алҳамдулилло имрӯз хизмат кардам. ман хизмат кардам. бача ман хизмат кардам. субҳаналло, ман хизмат кардам. ман чек мепартом ки хизмат мекунам мехазам. ман хизмат кардам наиша била. 500 рубл хидам партофтамаш. ина чекош марҳамат, ина бибининаш. хизмат мекунӣ. пачтиам хел мега. ва полисо ӯро масхара мекунанд барои корош.
ҳоло аз мошин баро, ман дар ин кишвар хизмат мекунам ва барои ин бо ман ҳама хел муомила мекунанд. Не, акнун фикр мекунам ки ман қаҳрамонам майдача. Ай мошин баро, чӣ гап пайда иҷа? Вақте ки ӯ талаб мекунад ки биганаша ки чӣ рух додестай, ҳама талаботи ӯро рад мекунанд ва офитсерҳо ба назди ӯ омада дар ӯ пистолет доштагиянд. Ин гуна ҳолата бояд дар ҳолати хатар бикунад пулис. Бале, корои пулис кардестай ғайриқонуние. И ҷолибиш ҳоло дар давом шавад. Барои мошин, ҷаноб, танҳо аз мошин бароед. Бо мо ҳамкорӣ кунед ва мо бо шумо суҳбат мекунем. Аз мошин бароед. Шумо фармонро қабул кардем ва иҷро кунед. Бале, ӯ талаб мекунанд ва дар ҳолате ки наздик мешаванд бо яроғ, Назарио гарчанде ки лейтенанти артишам набошад, метарса. Барои чӣ хотир дар ин ҷабардоро реалне сабаби тарс ҳастай? Чӣ хеле ки гуфтам, пулис метавонад ки парона. Чӣ хеле худаш гуфтааст ки ман фармон додам ва иҷро ки иҷро накардани фармон. Бале, дар ҳолати расследования уогнагор мешаванд дар ин кор, чӣ коре ки кунанд накунанд дар ин ҳолат. Но он коре ки ӯ кардаистанд, шаҳодат метиҳад ки хеле ҳам хатарнок барои лейтенант. Ма агар рост шаб бигем, ман метарсам аз мошин баром. Бале, та бояд баро. Ва ин кор то ҳамон лаҳзае давом мекунад ки яке аз пулисҳо ҳаракат мекунад ки худаш аз мошин рафрора. Ман метарсам аз мошин буром. Ту бояд бирои. Биро. Тамоми ин муддат дастои Назарио аз мошин берун будак ва пурсидааста буд ки биганаша чӣ рух додааистай. Ва ин корда ӯ ҳақ дорад бояд ки пулис бигаша. Лекин намеганаша ва чӣ хеле гуфтам дастош аз тиреза баровардаги. Агар дастоша дурун кунад, мисол мегирем, ин ҳам метавонад причина шавад ки ӯро бипаронанд. Мисол пулис метавонад бига ки ӯ ба сари яроқ рафт ва мо барои худмона ҳифз кардан парондемша. Барои ҳам хотир ин ҳолат хеле ҳам ҳолати хеле напряжёнияда. Оне ки лейтенант яроқ дора, албатта иш ҳам сабаб мешавад ки пулис ӯро паронад дар ҳолати дастоша аз тиреза дуру кардан. Чӣ гап пайда иҷа? Чӣ кор кардам ман? Ҳоло баро, ман ягон хел қонуншиканӣ накардам. Шумо мисли як реагра ҳолата бад кардаистин. Бо мо ҳамкорӣ кардан намехоҳем. Шумо дастгир шудагин. Барои пробка шуморо дастгир кардам. Шумо дастгирен. Ва бале бардоро иҷаша қайд кардан дар кора ки вақте ки пулис мегӯяд ки вы арестованӣ, яъне ки шумо дастгир шудагин, просто так намешавад. Яъне ки метавонад ки вақте ки пулис бигӯяд ки ту дастгир шудагӣ, ту ҳақ надорӣ ки просто бирай аз назди ӯ. Барое ки ин гап аллакай овозаш баромад. Пулис ҳақ дорад ки туро гирифта барои оне ки баъдан баъди бурдан дар уҷа чӣ гап мешавад, дар уҷа муайян мекунанд. Но вақте ки пулис ин гапа мега, ту аллакай дастгир шудагӣ, тамом, ту ҳақ надорӣ бирай. Дар дигар ҳолато мисол мешава ҳолатое ки пулис барои ягон кор манъ мекунад, ту ҳақ дорӣ ки пурсӣ ки ту дастгир шудагӣ. Агар пулис не бига, ту метавонӣ қадиш дигар гап назанӣ, бирай. Вай чизе мега намега, ту бояд бирай. А вақте ки бига ки ҳо ту дастгир шудагӣ, ту обязани бести. А оне ки ту метавонӣ ки прав бошӣ ва ӯ туро бига ки ҳо ту дастгир шудагӣ, дар инҷа ӯро гунаҳгор мекунанд баъдан дар суд. Албатта дар давлатое ки суд мешава. Баъди суханое ки пулис ба Назарио меяд ки ӯ дастгир шудагӣ, пулис ҳаракат мекунад ки дастҳои ӯро биқапад. Шумо дастгир шудагин. Барои риоя накардани ҳаракати роҳ ман маҷбур нестам ки аз мошин баром. Ҷиддӣ барои чӣ маро манъ кардам? Биги дастота. Аз мошин баро. Дастотон аз ман бигирен лутфан. Дастотон аз ман гирен. Медонед чӣ? Дастотон аз ман гирен. Баъдан яке аз пулисҳо балони қаламфира мегира ва дар рӯи ӯ мепошад. Дастотон аз ман гирен. Ман ягон кор накардам. Накунед ин кора. Аз мошин бароен ҳоло. Накунед ин кора. Накунед ин кора. Мумкин аст суҳбат кунем бо шумо. Хоб, метавонем бо шумо суҳбат кунем. Танҳо баро. Метавонед ором шавем. Аз мошин баро ҳоло. Ман дар ин кишвар хизмат мекунам ва бо ман ҳама хел рафтор мекунанд. Ман ягон кор накардам. Эй, хита ба даст гир. Чӣ кор рух додаистай? Ором шав. Нигарен баи. Бале, дар ин ҳолат Назарио аз чашм маҳрум шудагига, яъне ки чӣ хеле шумо мебинем, ӯро намебинанд. Айда беақл давом метавонанд дастгир карданашонам. Ва дар ҳамин ҷа биёен ситуатсияро хубтар нигоҳ мекунем, чӣ кор рух додаистай. Пулис манъ кардагиянд ӯра дар аввал то ҳол худша гуфтагӣ нестанд ба сабаби оне ки мошиниш рақамҳои давлатӣ надорад. Лекин худша гуфтагӣ нестанд сабабша. Ва ин мепурсад ки чӣ ба мара манъ карден? Пулис дар ин ҳоло ҳам дар ҳамин лаҳза, яъне ки пеш аз қаламфир пошидан дар чашмош метонистанд ки бо ӯ суҳбат кунанд. Мошина манъ кардагӣ, дастош аз рул гирифтагӣ, мега биё суҳбат кунем. Ва меганиша ки аз мошин баро. Савол дар ҳамин ҷа, чӣ кор мекунад аз мошин баромаданаш? Яъне ки гуноҳ кардаи шумо дар ягон кор гумонбариш кардагин, бигенша дар чӣ кор? Яъне ки аз мошин барои агар дига хе мегенша. Маъно надорад кори ё. Ва ҷолибиш оне астае ки то суда мо мерем барозоро, дар суд чӣ гап мешавад. Гӯш кун. Тасмаи бехатарида кушо ва аз мошин баро. Ва ин ҳолат ҳам хеле ҳам безебай, чунки чӣ хеле ки ӯ гуфтаистай, леки дастҳои ма боло бардоштагиай ва ҳаму чашмоша намебина, ҳам дастоша гуфтагиян ки боло ки бо меганиша ки ремени тасмаи бехатарида кушо. Иҷа хеле ҳам хатарнокае вақте ки ӯ дастоша дуру кунад,
اینا میتونن پرونانشا میفهمین میتونن ایرا همون خیلی با خودشون فکر کنن که ما نشون میدیم همچون که как будто ای میخواست اورا پرونا و دستاش پایان کرد به خاطر یارو گرفتن. یعنی که سیتواسیون خیلی هم دشوار شده دیگه. عین زمان که میگن که تصمیم به خطر تا کشو. تصمیم به خطر تا کشو و از ماشین برو. دستای ما بالا برداشته. در این حالت باید که پلیس خودش کار کنه. دنیل ما خودش کشو. دنیل. دستای ما کشودگیه. تصمیم به خطر تا کشو. کین شما؟ متخصص کپرال یا کی؟ من لیتینانتم. لیتینانت از ماشین بروین. و تصمیم به خطر تا کشوین. بروین ای ماشین. با زمین بافت. با زمین بافت. با زمین بافت. چی کار رخ داده است؟ با زمین افت. این کار خیلی هم بزیبه. وقتی که نظری از ماشین میفروه، بغیر از اونی که او را میگن که با زمین بافت، یکی از پلیسا او را با پا میزنه. بله، خیلی هم بده حالتی که او قرار داره چشمش در قلنفر پوشیدگیان لیتینانت ارتشی را که پیش خدمت کردگی حالا کار میکنه در ارتش کار میکنه نمیگن که در چی گناهگاره در چشمش قلنفر پوشیده میگن که در زمین بافت حالتی بد قرار داره. لطفاً بگین چی گپی در اینجا؟ زمین در بافت، زمین در بافت. حالا در آخر دستای او را محکم میکنن و افیسر کالونی از او میپرسه که برای چی نایستاد وقتی که میخواستن او را دستگیر کنن. برای چی کار کردی؟ من میتونم که جواب بشنوم. نه همکار من چراغای کابوچا گریان کرد. بله و تو نایستادی. من جای روشن گفتم برای به خطر خودم و از شما. من حقوق مقامات حفظ حقوق حرمت میکنم. قرتقم در من شدی. حقوق مقامات حفظ حقوق یه بار تکرار کنین. نه جوابی نادرست جناب. اگر که خیلی میشید ما در چنین حالت قرار نمیگرفتیم. تو رد کردی گفتی که نه من نمیبرم از ماشین. من پرسیدم که چی کار رخ داده است و دستای ما در تریزه بودن. ما گفتیم که تو جنایت کردگی. همین کار به خاطر اون است که ماشین او رقم دولتی نداشت. لیکن گپ در اون است که رقم موقتی داشت که در پشت آینش هست و این کار در همه جا هست. در خمون هم خیلی هست که رقم موقتی هم میتونه که کاغذی در پشت تریزه باشه. این هم هست. طلبات پلیس در اون هست که میگه که وقتی که او را گفت بیسته نایستاد و اینجا آمدن یگو مشکلی نبود. مشکلی برای این نبود. مشکلی در اون بود که تو از ماشین نبرآمدی. یعنی که در وقتی که چراغای سینی را گریان کرد پلیس و در قد راه نایستاد، در اول گفتن که گناه آدمی بود، در قد راه نایستاد و با نقطه سوزشواری آمد در جای روشنی. یعنی که ایش میگه که مشکلی این نیست. یعنی که درست کرده خیلی آمده. بعدا مشکلی این که از ماشین نفر آمده. پس اکنون این مجبور نیست که از ماشین فروه در این حالت. بله یعنی که این زمان پلیسا حرکت کرده ایستن که او را گناهگار کنونن. لیکن افیسر کالونی میفهمه که خیلی هم خطاگی کلان کردگیان. بخشش هم میپرسه چشمای شما چی خیلی لیتینانت؟ علاقه خوب. من دوام میتیم ترا لیتینانت گفتنم. ما گفتم که ما ویترانم. ما رتبه را حرمت میکنم. ما در پیخوتای بحری کپرال بودم. لیکن ما کاری دارم که باید اجرا کنم. یعنی که شما انتظار شدین که وای بخشش میپرسه. پرانک خیلی هم زور شدن؟ نه. بجای بخشش پرسیدن با شیطانی میکنه تا میتونه مثل لنگولی بوری. تو منای تری ما خیلی تو مرا خوب دو. اگر که شما کاری کردنی باشین 6 سال یا اینکه چی کاری کنه باشه. ایش شما خودتون خلاصه برارین. ما فرق نداره. اگر هم خیلی باشه درباره امروز فراموش کنین. یعنی که بجای بخشش پرسیدن پلیس تهدید داره. این گپ تعلیم میشه. نه که گوش کنین که میگه اگر که شما کاریر کردنی باشین در همین کاری خودتون بالا رفتنی باشین درباره کار امروزه شدگی فراموش کنین. یعنی که این تهدید میشه. تصور میکنین که باید پلیس بخشش میپرسید و بعدا میگه که اگر که او شکایت نکنه زید اینا چیزی که این روز رخ داد به نظر نمیگیرن. میفهمین یعنی که لوگ چخه میشکنه ریال نگفتیستم پاگیزه سیستم الانگولی بده سریو. اگر که میگه تمورا شکایت نکنی ما چیزای امروزه بودگی را به نظر نمیگیریم. او چیزای امروزه بودگی را به نظر گرفتنش زید شما دیگه لوگ نیست. میفهمین دیگه منطق نیست عموما. بله لیکن نظریه با سود میتیه با ایسکی $1 میلیون. لیکن پریسیاجنیو تقریبا $4000 با او جیدو میکنن برای رازخودی سودی و دیگر رازخودو. ویدیو این حادثه در اینترنت پخش میشه و افیسر باشه از کار میرونن. از شما باشه فکرتون در کامنت را بنویسین که چی فکر داره نسبت این حادثه و ویدیو چگونه بود. لایک موندن فراموش نکنین. معلومات برای بلاگر شدن میتونین که بدون معلومات بیشتر ببینین. و تماشا کردن دو ویدیو نوی اخیر فراموش نکنین. همه خیر تا ویدیوهای آینده.